Ассалому алайкум тамошобинои канали Савдо ТВ. Ҳама каса хубен, тинҷен, саломатиятон хубай, вақтотон хушай. Ирӯз 17 феврали соли 2024 1121 сомонияй. Хоҳиш ай ҳаматон ҳами даромадан баробар лайкотона бизанед, дар канал подписаться кунен, ад души дастгирӣ кунен, ҳами бахилӣ накунен бачаҳо, фақат подписаться, лайк. Навори имрӯза навори беҳад қизиқи зур шудагай Opel Astra F, Daewoo Nexi. Хулоса ҳами беҳтарин мошино ВАЗ 2107 06, Opel Astra F, Nissan Maxima, Toyota Camry, Hyundai дорем. Мошинои зури бад Zafiro ҳастанд. Баҳри шумо беҳтарин навор кардем. Фақат адуши дастгирӣ шава, агар ҳамин мошино савдо мешавад иншоаллоҳ. Барои реклама имо WhatsApp муроҷиат кунем, мо реклама мекунем, кортона буд мекунем. Дар комментария ҳатман нависен аз кадом маркаи хонаҳо мошино навор кунем, мо пешниҳодтон мекунем аз рӯи комментариям. Качествора баланд кардан наворам маълумотро фақат бо диққат гӯш кунем бачаҳо. Эълона мо сар мекунем то охир тамошо кунем бачако. Ин мошинчоя тамошо кун. Оқибоне ки рафта парковка шудааст, 250 рубл ба мошини тоза метавонӣ ин худ кунӣ. Бозӣ самый главный маҷбурӣ не. Метавонӣ билета харидорӣ кун, пешонӣ сахта мулоим кун. Видео то охирша тамошо кун, ту ба тоҷикӣ карда ҳамаша фаҳмондагӣ. Лайка мезанем, видео тамошо мекунем. Рафтем. Дем старти бозӣ яки канали ма Алишер 01. Фақат як чи намерасад, 5000 билетай. Нархи билет 250 рубл. 10та конверти 10000-ай. Салом алейкум бародаро, созен хубен ама каса, салом айтон хубай. Марҳамат, ина моям як бозӣ нав сар додем, старти бозӣ яки канали ма Алишер 01. Дар ин бозӣ чиай бародаро? Якта Мерседес сечка, яктаи дига Opel седан, яктаи дига Opel хачибек. Дар ин бозӣ мо 103та призай общий. Ба ғайри ё сетаи дига айфонай ва ба ғайри айфоно конвертҳои пулиай 10та конверти 10000-ай, далчи конвертҳои 500 сима, 300 сима, далчиш конвертҳои пулӣ мешавад. Баъд чӣ гуфтан ин бародаро? Ҳама каса бидроен ба дили пур ятаи ё дутаи билет бигирем. Ба худо қасам бародаро, бозӣ бозӣ честния, ягон фанд фиреб, ягон дурӯғ надора. Фақат як чи намерасад дар ҳамин бозӣ, дастгирии шумо. Бародаро, дар бозии мо общий 5000 билетай. Нархи билет 250 рубл, ки ба 250 рубл метавонӣ соҳиби Мерседес сечка шай. Шоҳҷоизаи мо Мерседес сечкай. Дута Опел дига метавонӣ ки соҳиби ҳамиё шай. Ҳама каса бидорен я дастгирӣ кунен. Фақат ами я дастгирӣ шумо намераса, ако, апо, хоҳаро. Ми ятае бигирен, риск кунен. Иншоаллоҳ мошинора финала мегзаронем, мошинора меспорем, ҳамаша съёмка мекунем, бо ҳамаша худтон мебинен. Бозӣ честния, ягон фикр нака, ба дили пур бидро, якта мегирӣ, дута мегирӣ, чанд қае ки бисёр бигирӣ, ҳамуқа шанси мисол бурд кардан бисёр мешавад она. Баъд количестваш бисёр нест, 5000 ай. Бародаро, картҳои мо инам рӯи экранда мебирояд, Душанбе Сити, картаи Тинкоф, сума мепартой, чекша дар WhatsApp рӯй мекунӣ, ждат мекунӣ, билетат мерава. Ҳама каса ба дили пур билет бигирен. Ми кадоме дид тоҷикӣ, брат, ята лайк бизан, билетам нагирӣ, ята лайк бизан, ба бибиро. Савдо ТВ якум навора сар мекунад бачакои азиз. Opel Vectra A ҳастае ки дар ноҳияи Восе қарор дорад, солиш 92. 13000 сумаи биқачаи шербачаҳо, гази холӣ қатъи ҳаракат мекунад, 13000 сомонӣ, вонуч минг сомонӣ бачако. Мотораш 1.6, коробкаш механикай. Рақамҳои 988 телефони дастӣ ёки 882 WhatsApp доранд, занг бизанед аз номи канали Савдо ТВ фақат маслиҳати хуб ҳамроҳи шумо мекунад. Моторша нав кардаган 100%. Коробкаш механика, ҳолаташ беҳад хуб, ҳуҷҷатош 10 моҳи дига срок дора, бародар азиз. Ду баллони пеш 100%, баллонои қафо яъне ки миёна ҳастай, ходовойш ҳам созай, алиш намешавад, срочно сум дар кор бо нархи 13 000 сомонӣ. Гӯш кунем, бачаҳо. Ноҳияи Восе, солаш 92, 13 000 сум бо савдо мешавад, алиш намешавад. Нашод рекламаи аввал, бачаҳо, конкурс ҳар гапора нанависен. Хоҳиш ай ҳаматон. Мо ҳам зиндагӣ дорем. Касе мехарӣ, марҳамат, намехардагид гапи лишний назар. Мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 ҳастае, ки дар ноҳияи Ховалин қарор дорад, бачако. Нархша мега 12 000 сум, бо савдо ҳам мешавад. Мошинча беҳад тоза, савдои хубам дора, солаш 2003 сол. И хеле мошиноро фақат Савдо ТВ дар канали ютубиш мемона, дар Тикток, Инстаграмаш мемона, бачаҳо. Мо дар Тикток, дар Инстаграм, дар Ютуб ҳама номон Савдо ТВ, марҳамат, тамошо кунед. Рақамҳои телефоншон 981 мондем, бародаро, занг бизанед, маслиҳат бикунед. Ноҳияи Ховалинг мерен, мехаренша. Рақамҳои 10 30 Ватсап дорад, метавонед дар Ватсап занг бизанед, маслиҳат кунед. Моторш 100%, камбудӣ надора, мега, баллонош нав, коробкаш механика. Газ, бензин ҳардаш кор мекунад. Хулосаи гап, 12 500 сум. Ҳозир зангаш бизада, ами ватсапшта бара бихариш, тамом. Дига ягон гап лишний дар кор нест, шербача. Марҳамат, занг зад, пурсенша. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Вектра Б Опел, марҳамат, шаҳри Ярославлия мегӯянд, ҷа қарор дора. Нархша 22 000 суми тоҷикӣ, ба суми русӣ 180 000 рубл, бародар азиз. Солш 99, бензини холӣ, коробкаш механика, Ватсап дора рақамҳои 901, Ватсап дора рақамҳои плюси 7, моторш д ноли Экотекай. Ҳуҷҷатҳо проблема надора. Баллоно 60 фоиза, яъне ки 60 фоиза бо баллонои, яъне ки дискоҳо ҳам ҳастанд, дискоҳои Титаник мега. Метавонед занг бизанед, маслиҳат кунед, бачако. Нашоти мошин, бародари азиз, дар аму Россия, дар аму шаҳри Ярослав қарор дора, мега, ҳамун тарафода 180 000 рубл. Солиш 99, занг бизада, маъқул боша, бара бигириш, бача. Баъдан дар ҳамун комментария, бачаҳо, нависонем, ки аз кадом маркаи мошино мо навор кунем. Мо комментарий мехонем, мошин пешниҳод мекунем, бародари азиз. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае, ки дар кузов хэтчбек, тонировкаша беги, дам беги, бача. Шаҳри Бохтар меравӣ, мехариша 47 000 сум. Ва ки ин мошинча просто конкретный бадай, бародари азиз, расходи гизалаш кардагиай, ҳами камбудӣ ёфтӣ, биги, бепул бира. Нархиш 47 000 сум, солиш 96 ай. Газ, бензин, мотор 1,6 механика. Хеле мошино, бачаҳо, хеле редко меғалтанд, мо навор мекунем. Ватсап дора рақамҳои 993 ахираш. Мотори Астра Ҷи задагианша, ходовоиш 100%. Яксола ҳуҷҷат, тонировка, чор баллон нав, чехолои нав задагиан, фасони бадай. Ҳамин мегиренда, ҳай карда мегарден. Медонед, бачаҳо, мегирен, ҳай карда мегарденш. Шаҳри Бохтар мерен, ҳамин мошинчара мақсад меёмеша, ҳай карда мегирен. Нашоти нархҳои ҳамин мошино, бачаҳо, худотон занг бизанед, кадомаш маъқула, бигирем, бародари азиз. Номеро барои реклама кардан. Мо реклама мекунем Тикток, Ютуб, Инстаграм, якчанд то сайтҳои ютубиам дорем, бародари азиз. Мошин, хона, замин, квартира, техника ва аппаратҳо дар шумо боша, агар роиш кунед дар Ватсап, имои ма ҳамин рақамҳои 99 97. Бародаро, ҳамин сабаби савдошавии мошино аввалан Худованд, баъд шумо мешавед. Ҳамин лайк чанд қа бисёр шава, бачаҳо, мошино савдо мешавад, просмотрҳо бисёр мешавад, иншоалло. Албатта, ба дастгирии шумо фақат. Лайки чандама задем, бачаҳо, дар комментария ҳатман нависед. Opel Astra F навбатие, солиш 97, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомида қарор дора. Нархша мега 48 000 сомонӣ, бо савдои хубам дора. Сӯзишвориш бензини холӣ, моториш 1,6 литр, коробкаш механика. Дӯстон, як саволтон битам: ҳами гапзании мо чӣ хелай? Ҳами мақсад Маълумотҳоро чӣ хел шумо дар дастрас мекунем. Ягон камбудӣ боша агар ҳатман дар комментария нависен. Мо ҳаракат мекунем ки ба таври дили шумо, яъне ки хости дили шумо навор кунем. Шумо фақат тамошо кунед, дам бигиред шербачо. Нашоти мошин солаш 97, ноҳияи Абдурраҳмони Ҷомӣ, 48000 бо савдо мешавад. Бензини холӣ, мотори 1.6 механика. Рақамҳои 936 WhatsApp занг биза, ҳозир бара бихаришина. Ходовой отличный, балону нав, ҳуҷҷат нав тамом шид меган, камтар савдо ҳам дора. 48000 сомонӣ. Сасани чотка. Мегзарем ба шашум мошини фурӯшяк. Хундай Аванте. Хундай Аванте, Хундай Аванте. Шаҳри Кӯлоб, солаш 2008 солай. 75000 сум нарх, коробкаш механика ҳай, мотор 1.6 шербачо, бензини холӣ, газ, дизел, автол пафтол задагиш нест шербачо. Яъне ки 988 рақамшон занг мезанен, WhatsApp да муроҷиат мекунен, аз номи канали мо гап занен, камтар арзон мешавад. Кондитсионер ях, як сола ҳуҷҷат дора, дарош электропакет, салонаш тоза, камрасходай просто мошинша. Занг бизан, маслиҳат ки бигириш. Хоб, баъдан бачаҳо, касоне ки мошинфурӯш ҳастен, гуфта метавонтон ки касоне ки мошинтонро барои харидан муроҷиат мекунад, аввалан амо залогтонро бигирен, шитоби бепул реклама намекунед да шумо. Залогтонро бигирен, яки нахарам намесӯзен. Мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Opel Zafira тамошобино ҳаста, любителои Zafira ҳамҷа боша, агар мо дар ҳамаи ҷаем бинависен, қабула иншоаллоҳ. Солаш 2000 солай, нархша 50000 сум мега, бо савдо мешавад бачако. Бензин, газ, мотор 1.8 механика. Рақамҳои 929 телефонҳои дастӣ занг мезанен, маслиҳат мекунед, мехаред. Ё ки ахируш 53 WhatsApp дан занг занен, муомила кунед дӯстони азиз. Состояниш беҳтарин мега, аккумулятор нав, балонош 80%. Хоб, плюси як запаска бо савдо мешавад. Ҳозираша 50 сомон гуфтесам, бо камтар муомила ҳам мекунем. Бензини, газай, мотори 1.8 механика. Дигар чӣ то мефурад? Болоро нигоҳ кунед бачаҳо, барои реклама имо WhatsApp 931 07 99 97. Дори хона, замин, мошин, квартира. Ака дигар ҳоҷат ба мошинбозор рафтан нест бачаҳо. Мо худмон дорем 10-15 та канал дорем, рекламаш мекунем. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Хундай Аванте боз як дунаега бачаҳо, шаҳри Душанбеда қарор дорад. 75000 сум нарх. Солаш 2007 сол, инами Хундайча. Аванте харо марамат занг бизанед, маслиҳат кунед, бигиренша. Мотораш 1.6 бензини холӣ. Автоматикаи мошинча, нигоҳ кунед чӣ хел тоза акай, кнопка айпони охирӣ. Хоб, телефонашам мондем 905 ё ин ки рақамҳои WhatsApp 219 ахираш. Медонем барои чӣ мо ҳар як мошинда мақсад номероша мегем, чунки баъзеҳо эътибор наметан, прямои рақамҳое ки мо реклама мекунем ҳамда занг мезананд. Бачаҳо хел накунед, ҳамин рақамҳои ҳар як мошинда худша занг бизанед. Хоҳиш ҳаматонда. Ҳуҷҷат дора мега, балона 70%, краскаш металлика, худотон дидесен. Ходовой 100%, срочно пул дар корай, бо камтар савдо мекунем. Занг бизанед, маслиҳат кунед. Аввал ҳамин рақамҳо да занг занед ки ҳамин мошина фурӯхтагӣ ҳаста нест, прямой нарен адреста. Ки бо Душанбе бирен ки номероша кор намекунад, бо мада гап занен. Мегзарем ба нӯҳум Некси фурӯшӣ. Daewoo Nexi. Некси чера бинед бачаҳо, дам бигирен. Шаҳри Левакан мерен, мехаренша, солаш 95-ай, 20000 сомонияй. Ин ҳамин мошинча ман бовар дорам ки агар ҳамин навори ман 500 лайк бигира, и ҳатман савдо карга бачаҳо. И ҳатман иншоаллоҳ савдо карга. 20000 сумай, мотораш 1.6 механика. Бензини газ қатӣ кор мекунад меганша, соҳиби ҳамин Некси. Леваканда мерен, маслиҳат мекунед, мегиренша. Рақамҳои WhatsApp мондем 910 ахираш. Коробкаш 100% фоиз, 100%, ҳуҷҷатҳош, яъне ки ҳолаташ хубай, ҳуҷҷат надорад. Балонош 90%, краскашам 100% меган. Бампери қафо камтар кор дорад. Ходовой 80% алиш намешава. Аккумулятораш пачка ҳай. Занг биза бихараш. Краскара би дам бигӣ. Воҳ, бачаҳо, турбаи қафошам би ҷой дудбурои зурб дада. Мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C класс дорем ки шаҳри Ваҳдат қарор дорад. 37 000 сум, бензин газ, яъне ки сӯзишвориш, моторш 1,8 механика. Инами мошина, бачаҳо, бо диққат нигоҳ куненда, маълумотҳоро гӯш кунед. Як бор дига мегӯм: Мерседес Бенз С класс, шаҳри Ваҳдат, 37 000 сомонӣ, бензин газ, мотори 1,8 механика, солаш 95-ум сол, рақамҳои 72 73 телефони дастӣ, занг бизан, маслиҳат ка. Сурашна мошин беҳад тоза, гази бензин кор мекуна, люкам дора, яъне ки кор мекунад, краска тоза, баллоно ходовой зур. Сурашна пул дар корай, бо нархи 37 000 сомонӣ бо камтар савдо ҳам дора. Занг заненда, барем бигиренш. Хоб, лайкҳоро зад бошем, бачаҳо. Хуб, назадагиҳо ҳозир лайк бизанем, ки дер мекунем, шербачаҳо. Мегзарем ба 11-ум мошини фурӯшӣ. Мошино беҳад зури бачиданда дам гирифтам худам. Акира номша гуфтан Опел Астра Ф, не ки ягон ҷура знакш неста, надидистам, шербачаҳо. Хайр, занг зан, маслиҳат кунед. Номша Астра Ф гуфтан, солаш яъне ки 97-ум сол, нархша 43 000 сум мега, бензини газ, мотори 1,8 механика, рақамҳои охириш 400, телефонҳои дастӣ, телевизорам доранд. Нигоҳ кунед, мошинча салон кожа, чӣ хеле зури бадан. Хулоса, мошинча дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, яксола ҳуҷҷатам дорад, аккумулятор нав, дискоҳо R17, электропакет, кожаный салон, задний камера дора. Хулоса, тенҷибадай, метавонед бихаренша 43 000 сумда. Рақамҳош 47 48, рақамҳои мошин подаркатон мекунам. Марҳамат, занг зад, пурсен шабо. 97-ум сол мега, бо савдо ҳам дора кам беш. Хай, бо касе мехара, шербачо, умедворам, ки рақамҳои худша занг мезанада, мегираш. Мегзарем ба 12-ум мошини фурӯшӣ. Нисан Максима ҳастае, ки шаҳри Кӯлоб дар қарор дорад, краска тозаи сиёҳаки, фасони зур, шоколадный, нигоҳ кунед. Хоб, нархша 45 000 сум мега, савдои хубам дорад, бензини газ қатъи ҳаракат мекунад, рақамош транзит, оинаҳо тоза, баллоно зур, дискаи фасон зангияй, салонш тозаи бадай, моторш 3,0 автоматика. Нигоҳ кунед, дам бигиред салонша. Ҳоҷат ба салон харидан нестай, ҳоҷат ба ака расход кардан лишний нестай. Баллоношам зури бад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, краска, мотор, коробка, ходовой, рулевой нав, яксола тонировка, муомилаи кам таракам боз дора бу мега и хаҳак. Хулоса, мега ки муомилаи и қаҳак дорад. Дӯстон азиз, 45 000 сум бо савдо дора, бензин газ, мотор 3,0 автоматика, солаш 2002 сол, шаҳри Кӯлоб дар қарор дорад, Нисан Максима. Камтар тезтар гап мезанем, бачаҳо, омӯхташ дагем. Бо ҳақоратам накунед дар комментария. Меҳнат мекунем, шумо дар гуфта навор мекунем, зури бад навор мекунем, тенҷи бад мешава. Хай, лайка бизанед, зури бад мешава, бачаҳо, медонед намира. Хов накунед на болои койка, бачаҳое ки ай Россия кор кестен. 13-ум мошина тамошо кунем, бачако. Volkswagen Touran меган ира, солаш 2008 сол. Инами мошинча нигоҳ кунед, чӣ хел дам бигирем мошинчаро, фасони зур. 2008 сол, шаҳри Душанбеда қарор дорад, 90 000 сум мега, бо савдо мешавад. Гӯш кунед, бачаҳо, як бор дига: Volkswagen Touran. Хоб, сиденьеро мебинед, дам бигирем, солаш 2008 сол, рақамҳои 918 62 34 13 занг бизан, ҳозир бара бихараш. Душанбе мерен, ака кадом тарафҳошда боша нагуфтанд. 90 000 сум мега, бо савдо дора. Фикр мекунем, барои такси беҳад удобный да. Хоб, баъдан бензин газ, мотори 1,6 механика, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мотор, коробка, ходовой зозай. Хулоса, зури бадай, камтар муомила ҳам дора. Бо бачаҳое ки ради Volkswagen тамошо мекунед, марҳамат, ина ҳозир бихаренаш, занг зада. 2008 сол гуфтам. Ростӣ, бачаҳо, ҳами подписаться кунед, ки лайка биза, пага навори хонаҳо мешава, бачаҳо, гуфтамонам. Хай, бачаҳо, худонед.